тамошобинони азиз, салом, хушомадед бори дигар ба видеои навбатӣ. Мехоҳам ҳозир ба шумо амхел паплинои навинка, паплинои гилмайдара нишон диҳем ки беҳад паплинои хушрӯянд, доингои ғавси фасон. Ин намуд гило беҳад қинда ёфтаншон. гили майда интихобуш вақте ки васеъ боша. гили майдара тез мехаранд, кае ки бор меояд дарав тамом мешава. марҳамат иҷада ҳози бор навомадагия бисёрай гилошон метавонед ки нависед. доставка дорем. нархи донаш 110 сомонай. И ваяй чӣ мегӯянд, сангои дождикай бесангош бошад. Агар шумо дона гиред 90 сомонай да бесангаш. гулои нав доингои 70 сомонашам ҳастай агар хоҳед, вале вуяё гулошон дига хеле гилои пештараянд. ине ки ҳозир мебинед дар инҷа ино тамоман дига хелай. ина марҳамат дар кор бошад. Мо мисол доставка мекунем чӣ дар Тоҷикистон ва чӣ дар Русия. бинед ҳамаи намуд рангҳо ҳастай, гуло ҳастай, майдагулакҳои фасон. дар инҷа бо ҳаст камакак гулои калонаш. иноям ҳам хеле нигиндорои 10 сомониянд доинго ва ё бошад. оптумушта боша бо арзонтар мешавад. ҳозир ман бенигиношам нишон метиҳам. якчанд намудаш бо бенигин ҳастай. на ҳамаш, вале якчанд намудаш ҳастай. ин нархҳое ки ман ҳозир гуфтам нархи 3 метрша дар назар дорум. мисол шумо метавонед ки анамин сангдорора 110 бигиред 3 метрша. дар инҷа бошад ҳамаш бесангай. чӣ хеле гуфтам 90 сомонӣ нархи донаш. бисёр хушрӯ. касе опту мегирад бо арзон мешава. бисёр ҳам ғавсаки хушрӯай доинг. мулоимай, мисол баъд шахшул нестай материали доинг. шолк надора дар таркибаш. ин видеора ман аз корвон тарафи пажарка 012 якум риад ба навор гирифтагиам. марҳамат биёед.